қаҳва бо шир бисёр муфид аст барои асаб ками бинош. ту аз куҷо медонӣ ки қаҳва бо шир барои асаб муфид аст? медонам. қаҳва ба асаб ҳеҷ таъсире надорад. он метавонад фишорро баланд кунад ё тапиши дилро дучанд гардонад ё худ одамро бехоб гардонад. пас барои чӣ ман беқаҳваам бедорхобӣ мекунам? барои он ки ту худат намедонӣ чӣ мехоҳӣ. ту медонӣ? медонам. ман аниқ медонам ки бобунаро дӯст медорам ва боз аниқ медонам ки туро дӯст намедорам. муҳаббат занро барои он ҷинси латиф гуфтанд ки ӯ хеле зебову муҳим ва рангину сафобахш аст ва ҳарчӣ қадаре ки мард ба ин сифатҳои зан дастнорас бошад, ҳамон қадар қимати он баланд мешавад. ту қадри худро паст накун. бигзор туро ҷӯянд, аз пай ту бигарданд, вале ту қадри худро паст накун. муҳаббат, ту барои ман танҳо духтари холаӣ. духтари хола. фаҳмо? хубтараш ман равам хола. бо рӯшани чароғ гул майли шукуфтан намекунад. танҳо бо нури офтоб гул мешукуфад. ҳазор навозишу меҳрубониям кунам, он нисбати ман беаҳамият аст. дар дилаш танҳо ҳамон ҷуги духтар аст. духтарам, ту кӯшиш кун ки ӯро фаромӯш кунаду ба ту дил бандад. о мақсади даъвати мо ҳам ҳамин аст. намешавад модархон, намешавад. мегӯяд ту барои ман танҳо духтари холаӣ. чӣ хел ман баъд аз ин сухан боз ба ӯ наздик шавам? шаъну шарафи ман ҳам паст мешавад. биё духтарам, инҷо шин. гӯш кун. ту шаъну шарафро як тараф мон. ояндаро фикр кун. бин, ин хонаву дарро бин. оянда мо не, ту дар инҷо зиндагӣ мекунӣ. магар ту намехоҳӣ соҳиби чунин қаср бошӣ? модархон, соҳиби чунин қаср бошаму ду бари рӯям оби дида бошад, чӣ дар кор? ман мехоҳам дар оянда зани хушбахт бошам. ана ҳамин аст охир дари хушбахтӣ. ту чӣ фикр кардӣ? бахт ба осонӣ механдад барои кас? не ҷонакам, ҷаҳду талош лозим аст. ҷаҳду талош лозим аст ки инсон ба по хезад. модархон, бас. он сарвате ки бар ивази номус ба даст ояд боигарӣ нест. матин рост мегӯяд. зан бояд қадру қимати худро паст накунад. ман дигар омада наметавонам. ба холаам гӯед, ҳар кас ки маро хостгор аст бигзор биҷӯяд. муҳаббат, муҳаббат, духтарам ист.